дуруд ва бозам дуруд. Аз ин ба пас маз дар ҳамин шабака оид ба варзиши рақами 1 бозии миллионҳо, бозие ки хурду бузург дӯсташ медоранд ва бозӣ мекунанд, бозие ки дар бузургтарин варзишгоҳҳои сайёра садҳо ҳазор мухлисонро ба ҳам меорад, бозие ки мешавад тамошо карду барои дидани он шаб зидадорӣ намуд. Тағои футбол хоҳем гуфт. Ин шабака шуморо аз ҳама хабору рӯйдоди олами футбол огаҳ хоҳад кард. Мо ба табу завқи шумо топтарин рӯйдоди футболиро интихоб ва ба таври вежа онро ба шумо пешкаш мекунем. Моро тамошо кунем ва аз таҳввулоти футболӣ дар олам огаҳ шавед. Бачаҳои оча, ин канал нав аст, аз ҳамин сабаб ба дастгирии шумо ниёз дорад. Хуб мешуд агар шумо моро бо лайк, комментария ва обуна шудан дастгирӣ мекардед. Ҳазор раҳмат. Акнун поза ёнбошро гиред ки мо сар мекунем. 6-1. Не ин камбеки Барселона бар ПСЖ нест, балки ҳисоби бозии миёни дастҳои ҷавонони Марокаш ва Тоҷикистон аст. Дирӯз дар доираи бозиҳои ҷоми миллатҳои араб мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ки аз бозингарони 19 сола иборат аст, нахустин бозии худро бо мунтахаби Марокаш доир кард. Пештоз бояд гуфт ки дидори аввалин барои мунтахаби Тоҷикистон аз рӯи ҳисоб ба фоҷиа баробар шуд. Марокашиҳо баъд дарвозаи дастаи шогирдони Аҳлиддин Турдиев 6 гол заданд. Мунтахаби мо дар ин қибол ҳамагӣ ба як голи Хусрав Тоиров ҷавоб гуфт. Агар гӯем ки мунтахаби Тоҷикистон баъд бозӣ кард, гӯё чизе нагуфтем, зеро шогирдони Турдиев дар муқобили ҳамтоёни марокашии худ қариб ки чизе нишон дода натавонистанд. Бо як нигоҳ ба дастовардҳои қаблии ин мунтахаб метавон гуфт ки дар дилхо мусобиқа он бояд яке аз фаворити асосӣ бошад, зеро маъз ҳамин мунтахаб ду маротиб дар ҷоми рушд дар кишвари Беларус бо муваффақона баромад намуда, як маротиб финалист ва як маротиби дигар барандаи ин ҷом гашта Аммо ҷоми рушд пеши рохати чемпионати Осиё ки ин бачаҳо соли 2018 ба даст оварданд ҳеҷ аст. Ба вақти баргаштаи мо ба иллати пандемия чемпионати Осиё баргузор нашуд, аммо ин рохат ҳамчун як қадами бузурги футболи миллӣ дастоварди нодир шинохта мешавад. Яъне мунтахаби мо на танҳо таҷрибаи хуби ширкат, балки ғолибият дар чунин мусобиқотро низ дорад. Мутаассифона бозии аввал нишон дод ки сатҳи ҳозираи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон як сару гардан аз мунтахаби мамолики араб паст аст ва Аҳлиддин Турдиевро мебояд ки сари нуқсу иллатҳои мавҷуда сахт кор кунад, зеро бо ин бозие ки бо Марокаш кардем, моро рӯзи хуше дар пеш нест. Устухонбадни дастаи моро футболбозони Динамо ташкил мекунад ки айни ҳол дар лигаи якуми мамлакат бозӣ мекунанд. Агарчи ин ҳайат аз бозингарони ҳайати ҷавонони Хуҷанду Истиқлол пурра шудааст ва ҳатто Амадони Камолов айни ҳол дар яке аз дастаҳои Испания бозӣ мекунад. 6 голи хурдаро набояд ба души хати дифоъ вогузор намуд, зеро дар бозии дирӯза на хати миёна дида мешуд, на хати дифоъ. Хати миёнаи ҳариф бошад, ба ҳамлагарони мо имкони гирифти туп намедод, куҷо монад ба наздик шудан ба ҷаримагоҳ ва зарбазанӣ. Аз нигоҳи коршиносон ҳанӯз ягон фоҷиа рух надодааст ва мунтахаби Тоҷикистон боз ду бозии дигар бо Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ҷибутӣ дорад ки бо ба даст овардани натиҷаи мусбӣ метавонад аз гурӯҳ барояд. Аммо ин мунтахабҳо ба гуфте туҳфа нестанд ва онҳо иштирокчии ҳамешагии ин ҷом мебошанд. Воқеан дар бораи ширкати Тоҷикистон дар ин мусобиқа дар бархе аз расонаҳои арабӣ чунин суоле пайдо шудааст ки оё Тоҷикистон аз мамолики араб аст ки дар ин мусобиқа ширкат дорад? Не, албатта. Аммо мо барои касби таҷрибаи дигар ё худро нишон додану дигаронро дидан рафтаем. Акнун мо дар бозии якум дигаронро дидему, мутаассифона худро нишон дода натавонистем. Албатта, худро чӣ гуна нишон диҳем, ин суолест ки ҷавоб мехоҳад. Зеро дастовардҳои ҷавонони мо дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ки он ҷо шогирдони Зайниддин Раҳимов бо гирифтани мақоми дуюм як қиёматеро дар олами футбол барпо карданд ва гирифти рохати чемпионати Осиё аз ҷониби ҳамин шогирдони Аҳлиддин Турдиев гувоҳ аз он аст ки мо худро нишон додан метавонем. Аммо агар дар ду бозӣ боқимонда низ мисли бозии дишаба баромад кунем, пас баромадан аз гурӯҳро мисли ду гӯши худ нахоҳем дид. Шояд бисёриҳо ин мусобиқаҳоро чандон мусобиқаи бонуфуз намедонанд, аммо муҳим чӣ гунагии мусобиқа нест, балки муҳим он аст ки ту чӣ гуна баромад мекунӣ. Баъди ин мағлубият Тоҷикистон бидуни ягон хол дар зинаи сеюм қарор дорад, зеро Аморати Муттаҳидаи Араб ба дарвозаи Ҷибутӣ 8 гол зада онҳоро ба зинаи охири ҷадвали гурӯҳ фиристод. Бозии навбатиро Тоҷикистон бо Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ҷибутӣ бо Марокаш баргузор мекунад ва эҳтимол маъз дар ҳамин бозиҳо фаворити асосӣ барои паридан аз гурӯҳ маълум хоҳад шуд. Аз сӯи дигар Тоҷикистон сатҳи худро дар муқобили як дастаи қавии дигар хоҳад фаҳмид. Гӯш ба қимор мемонем ва мебинем ки
шогирдони Аҳлиддин Турдиев аз як бухти шармандавор чӣ гуна хулоса бароварданд. Барои имрӯз тамом. Хеле мутаассифам ки оғози кори мо ба бухти ҳангуфти мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон рост омад. Аммо чӣ кунем ки зиндагӣ ҳамин аст. Аслан афтидан фоҷиа нест, балки фоҷиа он аст ки баъди афтидан хеста натавонед. Бо умеди бархостанҳои ҳар яки шумо ва бо умеди бархостани нуфузи манзалати ин шабака инҷо нахустин нашри онро ба анҷом мерасонем ва аз шумо даъват меорем ки бо мо бошед. Ин шабакаро дастгирӣ кунед ва мо албатта барои шумо тозатарин хабару рӯйдодҳои ҷаҳони футболро хоҳем қисса кард. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.